пас аз чанд лаҳза маросими қуръакашии аввалин гранд-слами душанбе оғоз мешавад ва дар ин ҷо намояндагони федератсияи байналмилалии ҷудо, федератсияи ҷудои тоҷикистон, ҳайати эҷодию техникӣ ҷамъ омаданд ва барои инъикоси чорабинӣ омодаанд. Ногуфта намонад ки маросими қуръакашии гранд-слами душанбе дар ютуб-канали федератсияи байналмилалии ҷудо ба таври мустақим пахш мешавад ва тамоми ҷаҳон онро дастрас карда метавонанд. Чун анъана маросими қуръакашӣ аз суханронии масъулин оғоз гардид, ноиби якуми президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон меҳмонону ҳамаи иштирокчиёни Гранд-слам Душанберо ба Тоҷикистони азиз хайрамақдам гуфта ба варзишгарон барору комёбӣ таманно намуд. Дар навбати худ масъулини Федератсияи байналмилалии ҷудо низ миннатдории худро аз пазироӣ ва меҳмоннавозии самимӣ сатҳи баланди ташкилӣ ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир баён намуда, афзуданд ки Душанбе барои мизбонии чунин чорабинии ҷаҳонӣ ба пуррагӣ омода аст. Ҳамин гуна маросими қуръакашӣ оғоз шуд. Мунтахаби Тоҷикистонро 37 нафар, 28 мард ва 9 духтар муаррифӣ менамоянд. Дар вазни 60 килограмм Ҳақдод Гулов бо намояндаи Кипр Петрос Кристадоулидес, Муҳаммад Солеҳ Қувватов бо варзишгари Ҳинд Виджай Кумар, Муҳаммад Маҳмадизода бо Дукдатчу аз Ветнам ва Меҳрзод Суфиев бо ғолиби ҷуфти Анварҷон Иброҳимов ва Изнаур Саев вомехӯранд. Дар вазни 48 килограмм Райҳонаи Розиқзода бо Аманда Лимаи Бразилӣ рақобат менамояд. Дар вазни 66 кило Муқтадири Бобоҷон бар зидди Иван Черних, Обед Ҷебов дар даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Ҳаким Агамамедови туркман ва Сумия Хагвайсурени муғул, Ёсин Бобокалонов муқобили Абрек Нагучев, Муллораҷаб Халифаев муқобили Мартин Сетси Олмонӣ сабқат мекунанд. Мадина Қурбонзода дар вазни 52 килограмм бо варзишгари узбек Гулҳаё Ҷураева, Аҳлия Муминова бо намояндаи Португалия Мария Сидерот ва Насиба Карликова бо варзишгари кипрӣ София Асвеста нерӯ месанҷанд. Дар вазни 73 кило Абубакр Шеров, Муҳаммад Раҳим Сарахонов, Беҳрӯзи Хоҷазода, Маҳмад Шариф Наҷмуддинов ҳам ҳарифони худро пайдо карданд. Фазилат Гулбоева дар вазни 57 кило бо варзишгари испанӣ Карла Маскаро, Раҳмия Ханҷарбекова бо варзишгари Британияи Кабир Леле Найрне рӯбарӯ мешаванд. Суннатулло Мусоев, Сайфиддин Сайфиддинзода, Раҳматуллобек Фарҳодов дар вазни 81 кило ҳунари худро нишон хоҳанд дод. Ҷулона Назарова барои баромадан ба даври дуюми вазни 63 кило бо варзишгари олмонӣ Агата Шмидт ва Шоҳида Қаландарова бо варзишгари испанӣ Кристина Перец даст ба гиребон мешаванд. Дар вазни 90 килограмм Тоҷикистонро дар ин мусобиқа Шодмон Ризоев, Муҳаммад Абдуҷалилзода, Акмал Муродов ва Комроншоҳи Устопирён муаррифӣ мекунанд. Ягона намояндаи Тоҷикистон дар вазни 70 кило Мавлуда Одинаева дар даври аввал бо Габриэла Вильямс аз Белгия ба татамӣ мебарояд. Дар вазни то 100 килограмм Караматулло Ҳакимов бо намояндаи Россия Ниёз Билолов, Ҷаҳонгир Маҷидов бо варзишгари Ҳиндустон Асвин Чандран, Эмомризо Анварзода ҳам бо варзишгари ҳиндӣ Автар Сингх ва Парвиз Абдураҳмонов бо Анджей Павлюков рақобат менамоянд. Ниҳоят дар вазни сангинвазнҳо Теймур Раҳимов рақобатро аз даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Давид Кевлишвили ва Квадио Аннани даст ба гиребон мешавад. Некбахтзода Некрузшоҳ бо намояндаи Алҷазоир Муҳаммад Элмеҳди Лили, Мансур Раҳмон бо намояндаи Хитой Шао Тонг Юан, Шарифҷон Назриев бо варзишгари узбек Муҳаммад Қодир Мансуров зурозмоӣ менамоянд. Ёдовар мешавем ки мусобиқа аз 3 то 5 май дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ доир шуда, ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш мустақиман пахш месозад.